салом, бачаҳои азиз. Биёед рӯи лавҳаро бо як манзараи зебои табиати диёри азизамон ором медиҳем. Ана ба лавҳаи тайёри мо худатон назар афканед. Мо ин манзараи зеборо дар рӯи лавҳа чун ҳар вақт аз қоғазҳои ранга ва картон тайёр намудем. Бачаҳои азиз, биёед ба кори эҷодӣ шурӯъ мекунем. Барои тайёр намудани лавҳа картони хокистарангро интихоб кардем. Акнун биёед мо аввал ана ин кӯҳҳои манзараро тайёр мекунем ва аз қоғази ранги бунавш истифода мебарем. қоғази ранги бунавшро гирифтем, қаламро мегирем, дар рӯи он мутасвир мекунем. Мо қуллаҳои кӯҳро ана ҳамин тавр пасту баланд тасвир мекунем. Паса тасвир намудан бо фломастер рангу бор мекунем. пурра мекунем. акнун биёед фломастер ранги бунавшро мегирем, ба рангу бор шурӯъ мекунем. мо эҳтиёт карда рангу бор мекунем, пурра мекунем. пас аз рангу бор намудан бо қайчи мебурем. ана нигоҳ кунед, то пурратару зеботар мегардад. мо рангу борамонро қариб ба охир мерасонем. акнун биёед бачаҳои азиз, қайчиро мегирем, ба буридан шурӯъ мекунем. мо эҳтиёт карда мебурем, саросима нашуда. акнун расми тайёри кӯҳро бо ширеш ба рӯи лавҳа мечаспонем. мо ширешро мегирем, ба қафои қоғаз мемолем. саросима нашуда эҳтиёт карда ба рӯи лавҳа мечаспонем. ана ҳамин тавр. бачаҳои азиз, акнун биёед мо ана ин майдони майсазорро тайёр мекунем ва аз қоғази ранги сабз истифода мебарем. қоғази ранги сабзро гирифтем, қаламро мегирем, дар рӯи он мутасвир мекунем. расми майдони майсазорро паса тасвир намудан бо фломастер ранги сабз рангу бор мекунем. ана ҳамтар мо ба назар намоён мекунем, пурра мекунем. мо бо қалами оддӣ тасвир карда ба охир расондем. акнун биёед фломастери ранги сабзро мегирем, ба рангу бор шурӯъ мекунем. эҳтиёт карда саросима нашуда мо корамонро давом медиҳем, пурра мекунем. ана ҳамда ба назар намоён мекунем. мо рангу бори майдони майсазорро пурра ба охир расондем. акнун биёед онро бо қайчи мебурем. қайчиро гирифтем, ба буридан шурӯъ намудем. эҳтиёт карда мебурем, саросима нашуда. пас аз бурида шудан бо ширеш ба рӯи лавҳа мечаспонем. бачаҳои азиз, ман боварӣ дорам, ки шумо ҳамроҳи ман кори эҷодии хешро давом дода истодаед. ҳамин тавр расми майдони майсазор қариб тайёр мешавад. мо бурида ба охир мерасонем. акнун биёед онро бо ширеш ба рӯи лавҳа мечаспонем. мо ширешро гирифтем, ба қафои қоғаз мемолем. акнун саросима нашуда эҳтиёт карда ба рӯи лавҳа мечаспонем. дар вақти часпондан саросима нашавед. ана ҳамин тавр. ана бачаҳои азиз, лавҳаи мо қисман тайёр шуд. худатон ба он зеҳ монда нигоҳ кунед. акнун биёед аз қоғази ранги кабуд мо ана ин шаршара ва оби кӯлро тайёр мекунем. қоғази ранги кабудро мегирем, қаламро мегирем, дар рӯи он мутасвир мекунем. мо аввал рӯи қоғаз расми оби шаршараро тасвир мекунем. ана ҳамин тавр. пурра мекунем. акнун мо оби кӯлро тасвир мекунем. ана ҳамин тавр. дар инҷо мо мавҷҳои обро нишон медиҳем, пурра мекунем. паса тасвир намудан бо қайчи мебурем. мутасвир карда шудем. акнун биёед қайчиро мегирем, ба буридан шурӯъ мекунем.
эҳтиёт карда мебуре, саросема нашуда. Пас аз бурида шудан бо ширеш бар рӯи лавҳа мечаспонем. бачаҳои азиз, расми шаршара ва оби кӯл пурра тайёр шуд. биёед онро бо ширеш бар рӯи лавҳа мечаспонем ва рангу бор мекунем. ширешро гирифте ба қафи коғаз бо ширешро молиде. акнун онро бар рӯи лавҳа саросема нашуда мечаспонем. дар вақти часпондан саросема нашавед бачаҳои азиз. ана ҳамин тавр мо часпонде. акнун фломастер ранги кабути баландро мегирем, ба рангу бор шурӯъ мекунем. ана ҳамин тавр мо аввал оби шаршараро ба назар намоён мекунем, пурра мекунем. ана ҳамин тавр нишон медиҳем. мо фломастерро сағ зер намекунем. ана нигоҳ кунед, тора пурратару зеботар шуда истодааст. мо ана ин шаршараи дигарро ҳам рангу бор мекунем. бачаҳои азиз, лавҳаи мо қисман тайёр шуд. худатон ба он зеҳ монда нигоҳ кунед. акнун биёед аз коғази ранги зарди паст мо сангҳои ду соҳили оби шаршараро тайёр мекунем. мо коғази ранги зарди пастро мегирем. қаламро гирифта дар рӯи он мо тасвир мекунем. мо сангҳоро ана ҳамин тавр тасвир мекунем, пурра мекунем. пас аз тасвир намудан бо фломастерҳои ранга рангу бор мекунем. дар ин ҷо ҳам мо тасвир мекунем, пурра мекунем. аз ин тараф ҳам мо сангҳои дигарро тасвир мекунем. мо корамонро давом медиҳем. акнун биёед мо сангҳоро бо фломастерҳои ранга рангу бор мекунем. аввал фломастер ранги сиёҳро гирифте, мо гирди сангҳоро ба назар намоён мекунем. ана ҳамин тавр пурра мекунем. дар вақти рангу борамон эҳтиёт мекунем бачаҳои азиз. бо фломастери ранги сиёҳ мо рангу борамонро ба охир мерасонем. акнун бе фломастер ранги норинҷиро мегирем. ана ҳамин тавр сангҳоро пурра рангу бор мекунем, ба назар намоён мекунем, торе ки онро нишон медиҳем. ана нигоҳ кунед, тора пурратару зеботар шуда истодааст. бо фломастер ранги норинҷӣ рангу борамонро ба охир расондем. акнун фломастер ранги сурхро мегирем. боз мо ҷойҳои торикиашро нишон медиҳем, пурратар рангу бор мекунем. ана ҳамин тавр. дар вақти рангу бор эҳтиёт бошед. пас аз рангу бор намудан мо расми сангҳоро бо қайчи мебурем. бачаҳои азиз, мо рангу бори сангҳоро пурра ба охир расондем. акнун биёед қайчиро мегирем, ба буридан шурӯъ мекунем. эҳтиёт карда саросема нашуда мебурем. ана ҳамин тавр. бачаҳои азиз, мо расми сангҳои рангаро қариб бурида ба охир мерасонем. ана ҳамин тавр эҳтиёт мекунем. акнун биёед бо сангҳои тайёр ду соҳили шаршара ва оби кӯлро ором медиҳем. мо ба қафи коғаз ширешро мемолем, саросема нашуда эҳтиёт карда. аввал мо як тарафашро ором медиҳем, пурра мекунем. дар вақти часпондан саросема намешавем, эҳтиёт карда мечаспонем. ана ҳамин тавр. акнун соҳили дигарашро бо сангҳо ором медиҳем. ба он мо ширешро молиде. ана ҳамин тавр часпонде.
мо часпондани сангҳоро давом медиҳем. ана ҳамин тавр бо расми сангҳо мо рӯи лавҳаро оро додем. ана бачаҳои азиз, лавҳаи мо то рафт пурратару зеботар мегардад. худатон ба он зеҳ монда нигоҳ кунед. акнун биёед аз қоғазҳои ранга мо анин расми хоначаро тайёр мекунем. аввал мо қоғази ранги зардро мегирем, худи хоначаро дар он тасвир мекунем. қаламро гирифта ба кор шурӯъ намудем. расми хоначаро пас аз тасвир намудан бо фломастерҳои рангу бор мекунем. ана ҳаминтар мо пурра мекунем. мо боми хоначаро аз қоғази ранги кабуд тайёр мекунем. дар инҷо мо трезаашро тасвир мекунем. пурра мекунем. дар инҷо мо дарашро тасвир мекунем. нишон медиҳем. ана дар инҷо мо ду трезаи дигарро ҳам тасвир карда нишон медиҳем. ана ҳамин тавр. акнун қоғази ранги кабудро мегирем, дар рӯи он боми хоначаро тасвир мекунем. пас аз тасвир намудан бо қайчи мебурем. ана ҳаминтар мо тасвир кардем. акнун биёед қайчиро гирифтем, ба буридан шурӯъ намудем. эҳтиёт карда мебурем. биёед бо боми тайёр расми хоначаро пурра мекунем. мо ширешро мегирем, ба расми бом мемолем. ана ҳамин тавр. бо он расми хоначаро пурра мекунем ва рангу бор мекунем. ана ҳамин тавр мо эҳтиёт карда мечаспонем. акнун бед фломастери ранги бунафшро мегирем, ба рангу бор шурӯъ мекунем. эҳтиёт карда рангу бор мекунем, пурра мекунем. дар вақти рангу борамон саросима намешавем. гирди трезаи хоначаро ҳам ба назар намоён мекунем, пурра рангу бор мекунем. ана ҳамин тавр. пас аз рангу бор намудан расми хоначаро бо қайчи мебурем. акнун мо дарашро рангу бор мекунем. гирди дарашро пурра мекунем. мо эҳтиёт карда корамонро давом медиҳем, саросима нашуда. акнун трезаҳои дигарашро рангу бор мекунем. ана ҳамин тавр. мо бо фломастери ранги бунафш рангу борамонро ба охир мерасонем. бачаҳои азиз, акнун биёед мо расми хоначаро бо қайчи мебурем. эҳтиёт карда мебурем, саросима нашуда. пас аз бурида шудан бо кубик ба рӯи лавҳа мечаспонем. акнун расми тайёри хоначаро бо кубик ба рӯи лавҳа мечаспонем. мо ширешро гирифтем, ба қафои хонача ширешро молидем, кубикро часпондем, ба кубик мо ширешро мемолем. ана ҳамин тавр бо расми хонача мо рӯи лавҳаро оро медиҳем. акнун биёед зери хоначаро бо сабзаҳои ранги сабз оро медиҳем. ба он мо ширешро мемолем. ана ҳамин тавр зери хоначаро оро медиҳем. акнун биёед бачаҳои азиз, мо оби кӯлро бо кафҳо оро медиҳем. мо қоғазашро мегирем, саросима нашуда эҳтиёт карда. ана ҳамин тавр оби кӯлро оро медиҳем, пурра мекунем. акнун биёед мо оби шаршараҳоро оро медиҳем.
онҳоро ҳамо саросима нашуда эҳтиёт карда ана дар инҷо мечаспоне. ана нигоҳ кунед, лавҳаи мо тора пурратару зеботар мегардад. саросима нашуда корамонро давом медиҳем. ана ҳамин тавр пурра мекунем. ана нигоҳ кунед, оби шаршара тора пурратару зеботар мегардад. ана дар инҷо мечаспоне. мо оби шаршараро пурра оро додем. акнун биед мо бо расми офтоб боз рӯи лавҳаро оро медиҳем. онро ҳам мо эҳтиёт карда ба рӯи лавҳа мечаспонем. ана дар инҷо акнун биед бо расми абрпора ҳам рӯи лавҳаро оро медиҳем. ба он мо ширишро молидем. ана ин абрпораро мо дар инҷо мечаспонем. ана ҳамин тавр. ана бачаҳои азиз, лавҳаи мо пурра тайёр шуд. худатон ба он зеҳ монда нигоҳ кунед. мо ин манзараҳои зебои табиатро бо оби шаршара чун ҳар вақт аз қоғазҳои ранга ва картон тайёр намудем. бачаҳои азиз, дар ин ҷо намоиш навбати ғонча ба охир расид. мо бо шумо хайру хуш мекунем. хайр, шод бошед.